Эй, йоу, салом алейкум мардам. Канали мон автосисай. Барои ҳамин лайк подпискаи шумо мода ганда дар кора. Шеру инар, ия дастгирӣ кунед. Лайка пахш ки, подписатсияро биҷиқ, ягон комментария бинавис дар таи видео. Зиндаву саломат бошед. Рамад. Ринопластика ин ҷарроҳие мебошад, ки тавассути он нуқсонҳои модарзодии бинӣ ва ё нуқсонҳои дар давоми ҳаёт пайдошудаи бинӣ ҳангоми латхӯрӣ ва ё дигар осебҳо пайдошуда бартараф карда мешаванд. Сабаби гузарондани ҷарроҳии ринопластика дар чист? Сараввал мо бояд онро донем, ки тавассути бинӣ мо нафас мекашем ва ҳангоми пайдо шудани нуқсонҳо дар бинӣ ба вайроншавии нафаскашӣ оварда мерасонад. Бинобар ин ҷарроҳии ринопластика барои бартараф кардани нуқсонҳо ва барои барқарор кардани нафаскашӣ истифода мешавад. Ва сабаби дигари ринопластика ин бинии эстетикӣ мебошад. Ин мафҳум чӣ маъно дорад? Яъне шахсоне ҳастанд, ки бинии онҳо аз ҳад калон аст ва ё каҷ аст, пачақ аст. Хулоса шакли чеҳраи онҳоро баднамуд месозад ва ин шахсон тавассути ҷарроҳии ринопластика ба бинии худ шакли эстетикӣ мебахшанд ва симои худро зебо месозанд. Ин гуна ҷарроҳиҳо дар ҷумҳурии мо низ васеъ истифода мешаванд. Акнун раванди гузаштани ҷарроҳии ринопластикаро мебинем.